Ana kami ki jurnalistim bu. Mananu Pushkini farqorish mayim. Ananu Pashtalyoni дар газет мебурорам. Сурат ман. Як савол дар бораи рӯзномаи СССР. Ман ҳамин рӯзнома ҳамин рӯз чоп шуд. Чӣ хел ба дасти мо тонояи фарқор аст? Тонояи фарқор мана шавоша ва ҳамин мошин дорем. Мошин мегирам. Сар бар вақт мегирам меорам. Ман ҳар рӯзи панҷшанбе соати ҳамин ним такам 10 газетаи ман ай шаҳр ба ҳамҷара меорам. Мухлисои СССР зиёданд? Зиёданд. 50-60 дона меорам. мерава. Ҳамаи намуди газет мерава. Чанд вақт 50-60 дона шумо дасти хонанда ода мерасад? Ҳамин сари вақт мерасад. Ҳар вақт мерасад. Сари вақт. Ин намуди ҳамаи ҳамин идораҳода ҳамин тақсимот мекунам. Баъд кӯчаҳода мегардам, дурунои бозор мегардам, ҳама ҷода мегардам. Як поштальон дар ноҳия, як поштальон. Хаткашон. И шуморааш 50-60 дона вақт камӣ намекунад барои як ноҳияи калон? Бо камӣ кард, мо мегем бо шамле роҳӣ мекунем. Талабгор аст? Талабгор бисёр аст. Сари вақт ба дукон ман меоям. Нестанам одамо ки кай газет меоям. Меяхшон мебарам. Ман худам овели конфар мегардам. Саломат бошед. Шома якажон дар панҷ бошед. Обод бошед. Саломат. Анами интернет дабдро, фейсбук дабдро. Пушкини фарқор бунаис меброя. Шит. Ай хатлон омама сиёмка кардам. Пойдави гап задем. Анами YouTube канали ТВ СССР ТВ ра бин. Ана мо хита дадаму мепартоем. Гап нест. Сарсолаша яка. Зинда бошед. Саломат бошед. Қави як красор дигар будам. ҷонон мешавада ака. Раҳмат кардем. Зиндаш мешидам. Ами газет ё ака як мода я бор меброян. Ай вай дилкушош буд, дилкушош пастян ҳар ҳафта мебромад. Шука вообще намеброради шайхи дакажон. Саломат бинам.